Ассалому алейкум, дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Як чиро ёдам биромада бугумтон мардуми ғарби тоҷик. Давайте не будем тупить. У блогерое ки конкурс мезгаронанд зидди дини ислом ҳастанд, хоинои миллатшон будем хато намекунем. Именно БХТВ мега ку 16 Pro Max 10,000 ки 4 iPhone 16 Pro Max қабул кунед. имрӯз ай дурунаш як нафар занг зад, гуфт Исоқ Фаюб, ин хиёнат аст. Гӯш кар, чӣ гапае? Именно барои iPhone. Аз он коробкаи оригинал 16 Pro Max нақша дар рӯи экран дидесам. Агар 30 дона бигирӣ, 7 падарка. Мардуми ғариби тоҷик. оё медонед чанд сум аст iPhone китайский 16 Pro Max? нақш дар рӯи экран бибинед, дар Азона, дар дигар сайтҳои интернетӣ ҳаст. агар 70 iPhone китайский заказ кунӣ, 20 падарка. хела пешошон мемонанд ку 100 iPhone ҳамаш оригинал аст. як шитон мекун ишон мета БХТВ мошенник. ина пешомада 200 iPhone аст. неке ай қопча гирифта коробка кардесам. мардуми ғариби тоҷик. ман як чиз сахт қарм кардагия ки просто шумо миллата падудар мондагӣ. ҳамватанони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. фикр кунед. мо бояд ин хел мошенникора, хоинора ва ба ном бачаҳои кӯчаро бандит мегӯянд ку мо бояд дафт кунем аз территорияи Россияи Федератсия. барое ки миллата шарманда карданд дар тамоми ҷо. мо бояд кӯшиш кунем ки ин бора ягон миллати дигар таҷик гуфта гап назанам. ман кӯшиш кардесам. хоҳиштон мекунам. фикр кунед. ҳама чиро бироварда ишонтон додесам. дигар миллатҳо моро хандидесам. барои чи БХТВ Муҳаммадтв дар ҷумҳурияти Тоҷикистон бозӣ намезгаронанд? унҷо ака доранд ку. хоҳиштон мекунам. як ҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.